Дуруд амҷиёни азиз, имрӯз мо мехоҳем ба шумо маълумот бидиҳем. Ҳамаи маълумотҳои мурдагӣ ҳамааш аз таҷрибаи корӣ аст. Мо чандин солҳо кор кардем, таҷриба кардем ва аз ҳисоби таҷрибаи кории худамон ба шумо маълумот медиҳем. Маълумоти мо имрӯз меравад дар бораи зонуҳо. Бисёри касалҳо ҳастанд, бисёри одамое ки солҳошон калонтар ҳастанд, аз зону шикоят мекунанд. Вақте ки дар зону синовияльная жидкост кам мешавад, зону ба дард медурояд, устухон ба устухон мерасад, хряш ба хряш мерасад, миниск мешавад. Оҳиста оҳиста дард шадид шидан мегирад. Барое ки мо пешгирӣ кунем ки зонуҳои мо дард накунанд, зонуҳои мо ба дардҳои шадид напечанд, дар навбати якум мо бояд миёни худро эҳтиёт кунем ва ҳар дафъ ки мо ба назди табиби худ меравем, ҳар як шахс бояд табиби худро дошта бошад, табиби мануалист, табиби устухондармон. Барое ки вақте ки дар дар сумраи инсон устухончакҳои зиёдӣ мебарояд, он вақт системаи кории бадан вайрон мешавад. Дар навбати аввал мо бояд ба назди табиб равем ва дар навбати дигар бисёри шахсон мераванд, зонуҳо ки артроз мешавад, ҷарроҳӣ мекунанд. Умуман ҷарроҳӣ дар кор нест. Агар мо худро хушрӯ нигоҳ кунем, ин зонуҳои мо аз 50 то 100 сол хушрӯ хизмат мекунанд ба мо, онҳо бемор намешаванд. Дар навбати дигар гиёҳҳо ҳаст ки аз ин гиёҳҳо дар Тоҷикистон бисёр ҳастанд. Мо метавонем аз ин гиёҳҳо малҳам тайёр кунем ва ин малҳамро вақте ки шумо дар зону мешакем, дарди зонуро мегирад. Метавонем аз равғани зайтун ва дигар бо ин малҳамҳо якҷоя кунем. Мешавад мисоли як малҳаме мешавад ки зонуро гарм нигоҳ мекунад, хунро медавонад ва дарди зонуро мегирад. Вақте ки мо ин малҳамро мешакем ва молиш медиҳем, бовар кунед, аз таҷрибаи корӣ ба шумо мегӯям, ин зонуҳои шумо таги 100 сол ба шумо хизмат мекунад. Ва мо дорем аз устод Абу Али ибни Сино ки ба мо мерос мондааст, дарсҳои вай, қонунҳои вай, ки чандин беморони дигарро бо ин малҳаму мешавад тобат карда ва аз тамоми узувҳои инсон хабардор кардагӣ аст. Мо бисёр захираҳои бой дорем ва муҳтоҷи ягон хориҷ ҳам нестем ва мо метавонем ки бо малҳами ва бо гиёҳии ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ватани худамон мерӯяд, худро тобат кунем ва солим бимонем. Саломат бошед. Раҳмат барои таваҷҷӯҳатон.